Салом дӯстони азиз, дар бораи яка савол дода комментария навис ки ма маслини радиатора плоскиша чихе мисол масла резам. Бародар хушрӯ бо диққат гӯш кан, ана ваё медонӣ ки мисол тиныкан маслини радиатор аму плоскиша дар назар дорем, тиныкан вая метони газви қатӣ кани, не ки дутта газви мақсад дутта газви биё ки якта мисол танаи корпуса биқапӣ, якта дига ҷои резбаша. Ана дим вариант. Дим вариант мақсад ки вай пусташ тиныкай метона тез мисол каҷалаша, тез мисол утечка тияда шкофуш кани. Ана як варианти дига ҳамия ки ана мисол лентаи сантехникай як бор и хитоте, як бор дига тарафе ки мисол ҳамун сахт мешава, ку маҳкам мешава, ҳамун тараф кан ана чӣ мешава? Мақсад ҳамун тарафе ки резба ҳамун сахт мешава, ҳамун товуште вай барои утечка дига сар натия. Ҳамина гуфтам бифаҳмонам, зинда ва сарбаланд бошед. Ташаккур.